ассалому алейкум Абу-Даби, UFC хуш омадед. Ма ҷангвари бебохти сатҳи баланд аз Тоҷикистон Наботов Доробшо. Рекорди ман 9-0. Дана, ма савол надорам. Ма ба ин ҷо барои ҷангидан дар муддати кӯтоҳ омадам. Ма ягон вақт менеҷер надоштам. Ма ҳамаи корро худам кардагиам. илтимос Дана, ба ман имконият де. Ма дар UFC ҷангидан мехоҳам. Ба ман имконият диҳед. Ма ҷангидан ва худро нишон додан мехоҳам. Ма ҷангидан мехоҳам. Рекорди ту чанд аст? 9-0. 9-0. Ту чанд солаӣ? 25 сола. 25 сола? Бале, 25 сола. 25 сола? Дар кадом вазн меҷангӣ? Вазни сабук. Вазни сабук? Чаро ту дар Contender Series набудӣ? Чанд рӯз пеш гузашт. Ту дар куҷо будӣ? Бале, ба ман имконият диҳед. Фарқ надорад дар куҷо. Ман дар UFC ҷангидан мехоҳам. ана ҳамин гуна Доробшо Наботов дар пресс-конференсия турнири UFC 308 дар Абу-Даби бо Дана Вайт суҳбат кард ва чӣ гунае ки дидед Дана Вайт ӯро ба назди худ даъват кард. Ва дӯстон, бо эҳтимоли калон гуфта мешавад ки Дана Вайт ба Доробшо имконият медиҳад ки дар ташкилоти Dana White Contender Series баромад кунад ва агар ки ғалаба ба даст биёрад, пас соҳиби шартнома бо ташкилоти UFC мешавад. Мо бошад ба Доробшо бурдборӣ хоҳонем.